салом мухлисони барселона ва канали барсатиҷи наворо боз бо хабари начандон фораме оғоз мекунем. Гӯё байни реал мадрид ва барселона рақобат ҳеҷ гоҳ хотима намеёбад. Ин ду дастаи ошинопазир дар талафот ҳам аз ҳамдигар рақиб намемонанд. Яъне гап сари он меравад ки аз дастаи каталонӣ дирӯз боз ҳимоятгар алехандро балде низ ҷароҳат бардоштааст ва гуфта мешавад ки баромади ӯ муқобили вильяреал пагоҳ зери суол мемонад. Ана аз дастаи мадридӣ бошад, дишаб Винисиус Junior ҳам муқобили Селта ҷароҳат бардошт ва ташхиси аниқи ӯ ҳоло ба мо маълум нест. Агар ҷароҳати балде кӯчак бошад, мо ӯро ҳатман пагоҳ дар бозии дар пеш истода хоҳем дид. Акнун дӯстон чанд сония вақти худро сарф карда лайк зери ин навор гузоштанро фаромӯш насозед. Мо бошад оғоз мекунем. Дӯстон, Барселона рӯзи 27 август дар сафар бо Вильяреал бозии навбатии худро баргузор мекунад. Талафот дар ҳайати Барса ҷиддӣ аст, аммо ин фурсати дурахши бозингарони ҷавони каталониҳо шуда метавонад. Ба фикри шумо насли нав то куҷо ба Барса кӯмак карда метавониста бошад? Тамошои ин ва дигар бозиҳои футболиро бо хизматрасониҳои ширкати 1x ҷолибу диданӣ гардонед. Дар 1x регистратсия осон ва пардохт ҳаста мебошад канори дунё, вале муҳимтар аз ҳама бонус то ҳаҷми $100 бо промокоди TG Barsa. Силкаи бозӣ дар комментария. Ба ҳама муваффақият. Дастаҳои Барселона, ПСЖ ва Рома агар Челси розӣ шавад ки Лукакуро ба иҷора диҳад, метавонанд барои ба даст овардани ҳамлагари белгиягӣ талош кунанд. Римиён ба иҷораи ҳамлагар манфиат доранд, аммо танҳо бидуни харидории ҳатмӣ. Дар ин ҳолат Рома омода аст ки тамоми маоши Лукакуро пардохт кунад. Дар айни замон лондониҳо ният надоранд ки Лукакуро ба иҷора диҳанд ва исрор доранд ки ҳамлагари 30-соларо ба дастае аз ҷумла ба Арабистони Саудӣ фурӯшанд. Агар Челси розӣ шавад ки Лукакуро ба иҷора диҳад, пас Рома барои ӯ бо Барселона ва ПСЖ рақобат хоҳад кард, мегӯяд инсайдери машҳур Ҷанлука Ди Марсио. Дар мавсими гузашта Лукаку ҳамчун иҷора дар дастаи Интер баромад кард. Ҳамлагари бо таҷриба 37 бозӣ бо пироҳанҳои итолиёвиҳо анҷом дод ва дар умум 14 гол задааст. Барселона барои раҳо ёфтан аз ҷароҳатбардориҳои пайдарпайи бозингаронаш мехоҳад эҳтиёткор бошад ва ҷалби бозингарони ҷадид ҳам ба ҳамин мақсад ба роҳ монда мешавад. Барселона ҳодисаи ғайриоддии бусидани Луис Рубиалесро бо футболбози мунтахаби Испания маҳкум кардааст. Ёдовар мешавем ки раиси Федератсияи футболи Испания футболбози дастаи мунтахаби Испания Дженнифер Эрмосоро пас аз пирӯзии испаниҳо дар финали чемпионати ҷаҳони занон муқобили Англия сахт ба оғӯш гирифт ва ба лабонаш бусид ки барои он ӯ ба танқиди оммавӣ дучор шуд. ФИФА нисбати Рубиалес бо моддаи рафтори таҳқиромез ва вайрон кардани принсипҳои бозии одилона парвандаи интизом шудааст. Худи Луис бошад аз истеъфо сарпечӣ кард ва нишасти матбуотӣ дод ки дар он ҳодисаро шарҳ додааст. Барселона мехоҳад равшан нишон диҳад ки рафтори президенти футболи Испания дар ҷашни финали ҷоми ҷаҳони футболи занон комилан нодуруст ва номуносиб буд. Мо ин ҳодисаро нофура меҳисобем, чунончи худи ҷаноби Рубелес иқрор шуд ки кораш хато буд ва узр низ пурсид. Дар партави ҳодисае ки асоснок кардан намешавад, Барселона ба сиёсати дастгирии варзиши занон, баробарии мардон ва занон дар варзиш ва дар маҷмӯъ дар ҷомеа ва кафолатҳои бехатарии занон дар варзиш содиқ мемонад. Мо ҳама рафторҳоеро ки принсипҳои моро вайрон мекунад маҳкум мекунем, гуфта шудааст дар изҳороти дастаи Каталоние. Инҷо илова кардан саривақтӣ мешавад ки ҳамин шахсиятҳо беасос Барсаро ҳам барои ришва ба доварон муттаҳам карда буданд ва аз фурсат истифода бурда Барселона ҳам қасди худро гирифта истодааст. Бошгоҳи Каталонии Барселона Климан Ланглеро расман дар рӯйхати бозингаронаш ба қайд гирифт. Тибқи маълумоти Марка, рӯзи панҷшанбе Лангле дар Ла Лигаи Испания барои мавсими 2023-2024 ба қайд гирифта шуд. Ҳимоятгари фаронсавӣ ба гузариш ба дастаи Ал-Наср бо арзиши 10-15 миллион евро наздик буд, аммо дар ниҳоят ӯ аз трансфер ба дастаи чемпионати Саудӣ даст кашид. Қайд карда мешавад ки сарфи назар аз ба қайдгирӣ дар Барселона боварӣ доранд ки Лангле дастаро то баста шудани равзанаи трансферӣ тарк мекунад, зеро Хави дар мавсими нав ба ӯ умед надорад. Лангле дар навбати худ инчунин итминон дорад ки то охири тобистон дастаи нав пайдо карда метавонад. Бояд қайд кард ки мавсими 2022-2023-ро Клеман Лангле дар Тоттенхем ба иҷора гузаронида буд. Агар кор ҳамин хел рафтан гираду яке паси дигаре дар Барса ба ҷароҳат гирифтор шавад, даста ба Лангле ҳам зор мешавад. Инро бояд фаромӯш накунем.
чихеле ки қаблан хабар дода будем, Барселона бо тарҳи нави ҳамкорӣ шартномаро бо дарвозабон Тер Штеген аз нав ба имзо расонидан мехост. Акнун ин чиз ба расмият дароварда шуд. Тер Штеген ки тӯли чанд мавсим мешавад яке аз муҳраҳои асосӣ дар ҳайати Барселона гаштааст, шартномаи хешро то соли 2028 тамдид намуд. Шартномаи нави дарвозабон бо он фарқ мекунад ки Тер Штеген маоши худро 30% коҳиш дода қисми бештари онро ба солҳои оянда мегузорад. ин то ҷое ба ҳолати иқтисодии Барселона кӯмак мекунад ва омили хубе баҳри ба даст овардани бозингарони ҷадид мегардад. Бояд илова намоем ки агар дастаи талабгори Тер Штеген гардад, вазифадор аст ки 500 миллион евро барои шартномаи ин футболбоз ба хазинаи Барса пардохт кунад. Хаймон низ умед ба он мебандем ки мисли натиҷаҳои ҳозирааш Тер Штеген ритми баланди девори устувор буданашро нигоҳ медорад. Ба ҳамин тамом дӯстон, пайгири канали мо бимонед то аз тозатарин хабару навгониҳои дастаи Барселона огаҳӣ пайдо кунед. Хайр дӯстон.